Ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо ин новинкаҳои бозорро нишон медиҳем. Ё турки тоза ҳам, бу брошка дора, брошка падарка. Ин бо брошка иҷа метавонам бизанам, да? мевуҷуда ин охир мезанам брошка падарка. новинкаҳо ин ҳам хамонда. хай аксия рафтист. аксия рафтист. Нарх ҳам ё 700 сомон. Бо кадаме ки мисол заказ мекунан арзон кадар дидан метавонем. Моли туркай тозашай. Моли туркай тозашай. Ина бинед айбар хеле разрез дора. Акам чизе мод дадае ки бозорда ҳастан. Ина меён Zara. Мали Туркия. Не тозашай. Вақти мо гап задем фирмаи Zara будааст турки. Ина маълумот бинед ай размер чанд то чанд дорем? Ай 50 кило то 130 кило мешава. То 140 кило. 140 кило одам мешава. Хеле размерша намефаҳмед шумо? Ай М то 2XL. То 2XL. Турки калон мебухташ. М майдача да мешава 50 кило. Кай значит то 58 60 метонана? Ё без рукавка, начхек шумо дидистед? Без рукавка, неки беҳад фасон. Беҳад фасон нарх 700 сомон бо кадоме ки канали Libos TV заказ метунад бо арзон кадар шумо гирифта метунед. Ина маълумоти дар пеша бибинед. Пешчам ҳама хел аҷиботай. Ина пешаш хай чизи нав омадай без рукавкои ранги кардигана. Без рукавкои ранги кардигана. Дарозиш дарозай. Дарозиш дарозай. Як 30 ҳастай. Кам як 30 ҳастай. Беҳад фасонам чизе ки ина нави бузург омадай. Мо шумода нишон додистем. Брошки меган ё чӣ меган? Ина расидкоша бинед. Ҳамаи расидкош ҳаст. Расидкош ҳамаи расидкош ина пака дар ҳамича ҳаст. Ай зирушим чие ки новинка грошон хеле иҷа камтарак туриктара имрӯз боронӣ гирифта натонистем. Мумкин видеода хушрӯ натова неки беҳад наст. Чизи сабукай, ниҳоят сабукай. Ина чизе ки шумо мебинед ё отдельно савдо мешаванд. Двойка ҳам, двойка нархи ё 400 сомонӣ. 400 сомонӣ материалш беҳад материали зурай. Ина бинед материалш велюрай. Велюри аҷиботай. Неки сангаш дизайни хеле дубайс кӯкаге. Сангош аҷиботай. Размер чанд то чанд дорем? Ай 46 то 58. Ай 46 то 58 ҳам. То 58 пуша метавонед ки на занг занед. Беҳад фасони зурами ба дараҷаи олӣ. Чанд 10 расед? 6 расидкаш пака ина ҳаста. Ин сангош хеле то поён омаде. Сваровски санг зади то поён омаде. Ина 10 та расидка. Нарх 400 сум дуикаш. Ҳарз. Отдельно фурӯхта мешавад. Мисол агар касе ки кирташа тоқа бигира, кирташ 200 сомон. Раскрашони духтагиам кушод. То размери 58. Ай чанд гуфти як бор дигар бу? Ай размери чанд? 46 то 58. Ай 46 то 58. 46 то 58 ҳаст. Ина маълумот бибинед на расидкош. Расидкош то ина сафедчӯб сар кардагӣ то ина ко. Ай малошни намия. Вообще қариб 10 та расидка дорад. Шумо метавонед ки маъқултона скриншот карда бифармоед. Ина ҳозир бо платье наомаде материали лакоста қатӣ беҳад мулоима и аҷиботай. Нархиш 180 сомон. Ина сангои чи задагиам Сваровски миёнбандак дорад. Хай ишам падарка мета кадом ки ай заказ мекунад. Размершон ай 46 то 50 ра. Се размер чанд та расидка дорем? 10 та расидкаш ҳастай. 10 та расидкаш. Барои чӣ рамасиён ко кам ки материалш лакостай зура. Ина пад мета на вайрон мешава. Беҳад фасон бад нехел чӣ дора. Се та на хати агар чӣ ҳисоб кунем на якта, дута, сета, чорта санг заги пештай. Ай барошам афшиват кардаги ҳастам. Остиношам аҷибот фасон. 10 та расидкаш ҳозир пака будааст. Ин маълумот чизои новинкаи бозор заказ кунед.